ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи. ҳама каса бардуруст созаен хубаен, саломатиётон хубай, настреноҳотон созай. Гӯш кинед ки дар имрӯза навор чи ҳастай. Як бародар ҳастай бардуру устои мебелай дар шаҳри Бохтар. дар ҳам видео гапш мезанам. Трактори фурӯшӣ ҳастай истеҳсоли Беларусия. хулоса нархи бепулуш мега. мошин ҳастай Kia K5 ҳастай, Toyota Camry 2 ҳастай, алафдравак ҳастай бардуру. хонаҳои заминӣ бисёр рӯй кардагиян. замини холӣ ҳастай дар ноҳияи Восет 44 000 сомон ва квартираҳои арзон бардуру бисёрай. 4 комната квартира 160 000 сомон. хулоса видео имрӯзаро то охиша тамошо кунен, ҳама нархи навора мефаҳмен. аз куҷо хона замин квартира дар кора дар комментария бинависен, ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. ва касе ки хона дора, квартира дора, мошин дора, чизе ки барои фурӯхтан дорен, метавонед тариқи мо WhatsApp дар мо равон кунед. мо барои харидоро я рекламаи созиш мекунем. мисли ҳар вақте адона лайкира бижихен, касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. рафтем ака. дӯстони азиз, пешаи навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территорияда бардуро бор ҷамъ мешавад. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора айдистон мегиранд. нархш бо маслиҳат ай бардуро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардуро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. компания якай Бахтиёр ва Баҳром ай. бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. бардурои азиз, ака навора сар мекунем, таксиара монен ёнбош кунем то охири видеора. яка миллион бардуро як устора барои шуморо реклама мекунам. як устои зурай да, устои мебелай дар шаҳри Бохтар. инами суратҳои десен, ҳама ами корҳо айдисташ меояд. метавонен ки ана мисол номерош ҳастай, зангиш бизанен, заказ кунен. ана устои зурай бардуро, ана чанд сол шид стажи корӣ дора. корш ба сифат ай. номерои телефонаш ҳаст. марҳамат бардуро, касе да мисол на ягон мебел дар кора ё мисол заказ кардани ай. номерои телефонаш ҳаст. имо WhatsApp дора. занг зада маълумоти бештара бигирен. адресаш шаҳри Бохтар ай. бардурои азиз, ака мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. як трактори арзони дигар рӯй кардагиян, бовар ки нархиш бепул ай. трактори фурӯшӣ Т80 ай бардуро, неки 80 диш кардагиян. истеҳсоли Беларусия, сӯзишвории саралка, моторш радной ай, коробка механик. айҷош бардуро завадид мешавад. ҳами айҷош кокс метада. қатиш пулук дора, нахаду ай, ҳамаи заминоро ҷуфт кардесай. қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, райони Уялида будай. нархша 65 000 сомон мега. 65 000 сомон, чӣ хел нархи зурда. 320 000 рубл мешидай. соҳиби ҳамин трактор мега ки агар ягон трактори Т80 сечарха боша, алиш мекунам, болоиш пул метам. номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирем. ай сабабе ки просмотрҳои мо бисёрай ва зур гап мезанем. бардуро ака дар ин видео мошин бисёр рӯй кардагиян, неки ака ба қазиқ мара гӯш кунен. я бор вирчат кунен да, лайка биҷиқен. мошини фурӯшӣ Kia K5 соли баромадаш 2013, сӯзишвориш газ будай. абиё мотораш 2 литр, коробка ҳам механик, ҳам автомат. коробкаш бардуро ҳам механик, ҳам автомат. гӯш кесен. мотор хадавои баллонаш 100%, ҳуҷҷатош 5 моҳи дига дора. адрес ноҳияи Хӯросон, райони Уялӣ. нархша 110 000 сомон мега. арзон мешавад. 550 000 рубл мешидай. соҳиби ҳамин мошин мега ки агар ягон трактори Т80 боша, алиш мешавад. номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирем. ана ки бардуро як техникаи зур рӯй кардагиян. инама ичи намегум ку шумо бигӯен ки ҳамин техника чи ай. 1 2 3 наёфтен. гӯш кунен ака. касилка ё дискш меган, барои алафдравӣ ай. дар ин пишти трактор мечаспониш, алаф, гандум, ришқа дравидан мегира. ҳама ҷош 100% кор мекуна. адрес бардуро шаҳри Кӯлоб, пеши вокзалаш да будай. нархша 7000 сомон мега. 7000 сомон. бовар кам пул мешид, ҳозир мехаридимаш. 34000 рубл мешидай. номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен.
бардорои азиз мегзарем ба панҷум эълони имрӯза монда набошен, лайкҳоро фаромӯш накарда бошен. срочни мошини фурӯшӣ Toyota Camry 2 соли баромадаш 2008. сӯзишвориш ана газ бензин кор мекунад, газаш евро 4 будай. объём мотораш 2.4 литр, коробка автомат, мотор хаддавои баллонош созай. адрес бардоро ноҳияи Фархор, деҳаи Сирхоб будай. нархша 115 000 сомон мега. касе харидор бошен савдо мешава. ана пули урусӣ қатъи 580 000 рубл мешидай. ҳарди номерош имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. ба чаюча ховудна баракяк мегзарем ба замини хонаҳои фурӯшӣ. бардорои азиз, бо диққат гӯш кунен. замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Симиганҷ, деҳаи Тангаӣ. 6 сотиқ заминда 4 дархонаро фундаментош баланд рехтагӣ, 2 подвал дора. бо 2 дархонаи времянкаи дигаам доштай. ошхона, баня, ҳоҷатхонаи хеле чизорам дора. бардоро овсвет ҳаст, ҳуҷҷатош 100%. гирди ана замин семенблоқати маҳкам кардагӣ, то замина раҳи мошинраҳа ҳастай мега. нархиш 140 000 сомон. савдо мешава. 710 000 рубл мешидай. номерои телефонаш имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. бардорои азиз мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. як хонаи фасони дига мадароӣ кардагиан. гӯш кунен. хонаи фурӯшӣ бардоро қарор дорад дар райони Роғун, шаҳраки Обигар, деҳаи Бозорак. 8 сотиқ заминда 4 дархона қатъи калидораш кардагӣ, баня дар дриншай. хонаҳо меган навай, времянкаам дора, неки времянкаш коробка будай. светаш ҳастай, овша бояд биёрем. ҳуҷҷатош ана созай мега, анҷомхона, ошхона, ҳамом, ҳоҷатхона доштай. ремонташ миёна. нархиш 250 000 сомон мега. касе харидор бошен савдо мешава. 1 290 000 рубл мешидай. ҳарди номерош WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. бисёри вақт менависем ки аз ноҳияи восе ягон замини арзон шава бимонед. бардорои азиз, ина як замини арзон бовар ки бепулаш мега. ҳамин сум мешид ҳози мехаридимаш. замини фурӯшӣ бардоро қарор дорад дар ноҳияи восе, деҳаи Кафтархона, павороти Савхоз. айраи Калония 100 метр дуртар будай, ҷои зурда. 4 сотиқ заминда 4 дархона қатъи калидораш фундаментош рехтагӣ, ову свет қарибишда ҳастай, мегзарониш тамом. ҳуҷҷатош 100%, гирди замина фундаментош рехтагиай. нархиш 44 000 сомон мега. 44 000 сомон. касе харидор бошен савдо мешава. 210 000 рубл мешидай. соҳиби замин мега ки илтимос беҳуда занг назанен. номерои телефонаш ҳаст. касе харидори аниқ бошен, номерош имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. ана ки мегзарем ба наҳум эълони имрӯза, неки лайкҳоро фаромӯш накунед. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунед. ягон рӯз хонаҳои арзон ба қаб мекунед. ин хонаи десем бардоро квартира қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, як комната дар 6 этаж қарор дорад, 35 квадратни метрай. дом бардоро навастройка, хона без ремонт, коробка. соҳиби квартира мега ки хонаи фурӯшӣ як комната дар 9 микрорайони шаҳри Турсунзода, 6 этажда, ҳуҷҷатош 100%, пеши Қараболода. нархиш 125 000 сомон мега. 630 000 рубл мешидай. номерои телефонаш ҳаст. харидорои аниқ, занг зада маълумоти бештара бигирен. ана ин квартира бардоро барои ҳам подписчикои хидмайда. ҳам медону ки мара дастгирӣ мекунанд. ман ҳам ягон рӯз ана квартираҳои арзоншон меовам, неки ина боёфтам. ин квартира десем бардоро ана қарор дорад дар шаҳри Роғун. 4 комната, 8 этажда, 154 квадратни метрай мега. домои пешина хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мега ки ҳам фурӯшӣ, ҳам алишӣ. нархиш 160 000 сомон мега. 4 комната, 8 этаж, шаҳри Роғун, 160 000 сомон, арзон алиш мекадай. 810 000 рубл мешидай. номерои телефонаш ҳаст. конкретни харидоро зангш бизанед. ана ки бардоро ана хонаҳои фурӯшӣ тамом шид. як комментария фасона мехонем, баъд хайрихиш мекунем. иван навистае ки гилат гили бобуна, марам шидам обуна, неки дар байни 1 сол шидам соҳиби хона. биги панҷа ошид шава мега.
ана диди бардуру дамобайн ами як солш ана соҳиби хона шидай. Агар шумо подписатсия кардагӣ бошен, ами зангулара дар бологиш монда бошен, як рӯз не як рӯз хонаҳои арзона, хонаҳои маъқули дилтона ами территория ихтон меовам. Мисол ай Душанбеай, Хуҷандай, Қирғанай, Вахшай, киҷое биген мисол ана Ҳисорай, Ваҳдатай, Кулобай ё Фархорай, ай киҷое мисол кофтесен, як рӯз не як рӯз меовем. Барои ҳамун лайка биҷихен, касе меҳмонен, не подписатсия кунем, мира биҷихен шеру инар. Гапто надорам. Иван гап нест, Иван. Ё Шакирай, ё Шокирай, нависае ки гил дар болои қурбақа, лайка задем ба самбақа. хуб, акай меридин комментария зур нависае ки гил гуфт ки ҷавонаму ҷавон омадаам, ай дасти акай ачкидор ба фиғон омадаам. хуб, бардуро ай газ бензин да мегзарем. Мирали нависае ки гил дар даруни тағора, айна собун да гап нест. ҳабибулло нависае ки гилат гили зардолу, яке хестам ховолу, оша хурдам сер кардам, ай лайгмонӣ дер кардам. гап нест шеринаре, зинда бошӣ. анам хеле комментариҳои фасон бихонем, ягиам хеле комментариҳои фасон бинависен, яқа бихандем, бовар ки хеле хандидем, гап нест неки. хуб, анами ана Шамик ба фикрам хиди шоира ё ана боби шоирай да. нигах ки чӣ гуфтагиай. ба ҳама арзу салом, саломи гарму ҷӯшон, лайка бизан ҷураҷон, хонаҳо ҳастанд арзон, дар поёни ин навор як панҷака бимон нега, ҳазор раҳмати калон, зинда бошен ғарибон, мардуми Тоҷикистон. ина бардурои азиз, дидем мухлисои хидмайда охӣ. гапто надорум шерои нар. анам хеле гилбазмо я мисол ягон суханои беҳтарин бинависен. ман ами хондам ки маъқул шид дар видеои оянда насиб иншоалло нам бирем, зинда бошем, рекламатон мекунам. бардурои азизи бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз киҷое ки чӣ зероӣ кардан ҳаракат кардам барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтам. хай фикр мекунам шери нар ана нархҳои зур бida. аз киҷое ки хона замин мисол квартира намондам дар комментария бинавис, ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. ва барои дастгирӣ мо ам як дона лайки беплаб ба ягон музей ё сланси бизанен. касе дар канали мо меҳмонен, форатон ки ами замин, хона, квартираҳои арзона ба қаб кинен дар канали ма, чӣ хунам подписатсияра биҷиқем. бардурои азиз, ҳам дастгирӣ шумо мешава, ҳам дастгирӣ ма. зинда бошем. бардуро касе ки то охири видео рақами ма чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 звездара бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видео рақами ма тамошо карден. дӯстони азиз, бисёри бад гап намезанем ки бад як хелеш мега ки як ҳеқа бисёр гап задӣ, барои ҳаму биё хайрихиш мекунем. бардурои азиз, хай то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. хай яка.